муҳаммад шукуров дар муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои гӯштин ба ҳайси мураббӣ кору фаъолият мекунад. Ном бурда дар омода кардани варзишгарони лаёқатманд низ муваффақ шудааст. Ногуфта намонад, ки муҳаммад шукуров довари дараҷаи байналмилалӣ буда, борҳо дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта ҳакамӣ намудааст. айни ҳол мавсуф нозикиҳои гӯштини тарзи озодро ба шогирдонаш дар кохи зурхонаӣ меомӯзонад. бародарон муҳаммад саид ва муҳаммад сиддиқ назаровҳо машқу тамринҳои гӯштинро дар кохи зурхонаӣ зери роҳбарии мураббӣ муҳаммад шукуров мегузаронанд. Назаров Муҳаммад Саид ва Назаров Сидиқ яке аз варзишгарони беҳтарини муассиса мебошанд, ки дар чандин мусобиқаҳои байналмилалӣ ва сатҳи ҷумҳуравӣ ва шаҳрӣ қуввозмоӣ намуда ва ҷойҳои намоёнро ба даст оварданд. Варзишгарони чусту чолок мебошанд. дӯстони азиз, дар паҳлӯи ман ду нафар бародарон, яке Муҳаммад Саид, дигаре бошад Муҳаммад Сидиқ мебошанд, ки ба хурдсоли худ нигоҳ накарда беш аз 5 сол мешавад, ки дар гӯштини тарзи озод машқу тамрин карда истоданд ва дар чандин мусобиқаҳои шаҳриву ноҳиявӣ, ҷумҳуравӣ, ҳатто берун аз марзи ватан дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта ҳунарнамоӣ карда ба дастовардҳои баланд ноил гардиданд. ва имрӯз мо тасмим гирифтем то атрофи ана ҳамин дастовардҳо, атрофи машқу тамринҳои эшон як суҳбати ҷолибу шавқоваре дошта бошем. муҳаммад Саид, хуб сараввал мехостем, ки дар бобати интихоб намудани ана ҳамин намуди варзиш бифаҳмем чӣ сабаб шуд, чӣ боис гардид, ки маҳз ана ҳамин намуди варзишро интихоб кардед? вақте мо хурдсол будем, падари мо моро ба талори варзиш мебурд. аз ҳамон вақт гӯштин ба мо писанд омад. вақте ки шуморо ба талори варзишӣ бурд, устоди нахустини шумо ки буд, мураббии аввалини шумо ки буд ва чӣ гуна шуморо пазируфт? устоди аввалини мо Каримзода Муҳаммадраҳим да. ӯ маълим хеле маълими хуб будам ва мо хеле аз ӯ миннат дорем. вақте ки шумо ҳоло аз нозикиҳои ин намуд бохабар набудед ва он вақт хеле хурдсол будед, ба фикрам барои шумо мушкил набуд дар як толори васеъ бо нафарҳое ки аллакай онҳо варзишгарони буданд, ки аз нозикиҳои гӯштини бохабар буданд, аллакай аз ӯҳдаи иҷрои усулҳо ба хубӣ мебаромаданд, вақте ки онҳоро медидед, чӣ гуна ин усулҳоро иҷро мекардед? барои шумо мушкил набуд? агар варзишгар ҳавас дошта бошад, барои худаш ҳама чӣ осон мешавад. усулҳое ки аз ҷониби мураббӣ ба шумо нишон дода мешуд, чӣ гуна онҳоро иҷро мекардед, чӣ гуна қабул мекардед ва дар муддати чанд рӯз шумо анамин то як андозаи усулҳои гӯштини тарзи озодро омӯхтед? ман 2 моҳ машқ кардам, иҷрои усулҳо ман ба осон шуд. агарчи дар бобати фаъолияти ин нави гӯштин дар кишварамон ҳарф занем, бори дигар ёдрас мешавем, ки варзишгарони мо дар даврони истиқлолият саҳифаи навро боз карданд. албатта сухан дар мавзӯи бозиҳои олимпӣ дар шаҳри Пекин ва сабқати олимпӣ байни наврасон дар Сингапур меравад, ки варзишгарони мо 2 медали нуқраро ба даст оварданд. аз ин натиҷаи назаррас бародарон ба хубӣ огаҳӣ доранд. техникӣ ва тактикӣ ки ҳаст дар гӯштини тарзи озод ва иҷроиши усулҳое ки дар рафти тамрин баргузор мегардад, инҳоро сари вақт ва дар муддати кӯтоҳ аз худ намуда ва дар мусобиқа ин усулҳое ки мураббиёне ки мактаби мо Олимов Абдурозиқ ва Меров Рустам нишон медиҳанд, инҳо дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуравӣ ва байналмилалӣ ин усулҳоро иҷро менамоянд. ин яке аз пешравӣ ва фаҳмиш ин варзишгарон мебошад, ки бештар ва
хубтаре ки усулро иҷро намуд дар вақти тамрин дар ҳолати озмоиҳои мусобиқа инҳо ба чашм мерасад. акнун мехостем ки суҳбатамонро боз бо муҳаммад сидиқ давом бидиҳем. муҳаммад сидиқ, акнун бигӯед ки вақте ки муҳаммад саид ба толори варзишӣ омад, ӯ танҳо омад ё ин ки ҳамроҳаш худи шуморо овард? шумо якҷо машқу тамринро шурӯъ кардед? бале мо якҷо омадем, якҷоя машқа сар кардем. муҳаммад сидиқ, гӯштини тарзи озод ба чӣ хотир ба шумо писанд омад? хуб, будан гӯштини тарзи озод, будан гӯштини самбо, барои чӣ бисёртар ин намудро шумо ба худ наздиктар қабул кардед? барои он ки мо кати бародарам каса ба гӯштини тарзи озод машқ мекардем, ба хона рафта бод такрор мекардем. баъд аз чанд моҳи машқу тамринҳо шумо бори аввал ба мусобиқа баромада ҳунарнамоӣ кардед? баъд аз 5 моҳ мо ба мусобиқаҳо баромадем. ин мусобиқа дар мактаби 37 гузашт ва ман дар он ҷо ҷои сеюмро гирифтам. бародари манам дар мактаби 37 ҷои сеюмро гирифт. аз ҷои сеюм гирифтагӣ роҳафтода нашудам, барои он ки ин мусобиқа якумин буд. хуб, дар аввалин мусобиқаи худ вақте ки барои гилем баромадед, бо анамун рақиби худ рӯбарӯ шудед, чӣ гуна эҳсосот шуморо фаро гирифта буд? тарсу ҳарос фаро гирифта буд шуморо? бале тарс доштам, барои он ки ин аввалин мусобиқам буд. вақте рақобат шурӯъ шуд, тарси ман гум шуд. оё дар назди худ мақсад гузоштед ки мин баъд дар мусобиқаҳои оянда ҷои сеюм не ҷои аввалро мегиред? бале дар пеши худам мақсад доштам ки дар оянда ҷои сеюм не ҷои аввал гирам. ба иқрори муҳаммад шукуров, кори муваффақонаи мураббӣ он вақт аён мегардад агар шогирд дар мусобиқа натиҷаи баланди варзишӣ нишон диҳад. бо дар назар дошти ин, дар шароити кунунӣ варзиш ба мисли техника дар айёми пешравӣ қарор дорад. бинобар ин омӯзиши усулҳои нави варзиш ба рушд ёфтанаш мусоидат мекунад. аз ин рӯ дар гӯштини тарзи озод ба ҷуз омӯзиши тарзу усулҳои маъмули гӯштин, инчунин аз худнамоӣ, акробатика ва гимнастика низ шарт ва зарур аст. чун аз фаъолияти варзишкории бародарон 5 сол сипарӣ шудааст, дар ин муддат қувваи хешро на фақат дар мусобиқаҳои шаҳрӣ, балки ҷумҳуравӣ низ санҷидаанд. ҳамроҳи муҳаммад саид, муҳаммад сидиқ машқ мекунам. хело бачаҳои хубам. дар мусобиқаҳо хело хуб баромад мекунанд. манам мехоҳам ки баромад кунам. бахшида ба 31-мин солгарди истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, вилояти Суғ мусобиқаи байналмилалӣ баргузор гардид ва дар ин ҷо дар вазни 32 килограмм Назаров Сидиқ, яке варзишгари мо хеле озмоии хуб намуд, ба 4 рақиби худ даст боло гардид ва ғолиби ин мусобиқаи байналмилалӣ шуд, ки дар вохӯрии финалӣ ин варзишгари узбекро бо шикасти 10-0 мағлуб намуд. як моҳ машқ кардам, ба шаҳри Бухта рафтам, ҷои дуюм гирифтам. гуфта метавонед ки дар ин мусобиқа чанд рақиб доштед? рақибони шумо аз кадом минтақаҳоу ноҳияҳо буданд ва дар вазни чанд килограмм баромад кардед? дар вазни ман 2 варзишгар буд ва ман ҳардуро мағлуб кардам. хеле хуб. акнун мехостем ки дар бобати рақобатҳои муҳаммад саид бифаҳмем. муҳаммад саид, бигӯед ки шумо дар кадом мусобиқаҳо баромад кардед ва чӣ гуна натиҷаҳо ба даст овардед? ман дар соли 2019 дар ҷоми қувватхолов иштирок кардагӣ будам ва ман дар он ҷо 2 рақиб доштам. якумгишро мағлуб кардам, дуюмгишро ба худам мағлуб шудам ва ҷои сеюмро ишғол кардам. вақте ки ҷои сеюмро гирифтед, аз ин ҷои гирифтаи худ то куҷо розӣ будед? ман аз ҷои гирифтаи худам
розӣ будам барои он ки сеюм ҳам ҷои сеюм ҳам ҷои ифтихорӣ аст. албатта дар ҳақиқат ҷои сеюм ҳам ҷои ифтихорӣ аст, чунки барои ин ҷойро ба даст овардан ҳар як нафар кӯшиш мекунад, меҳнат мекунад, талош мекашад ва билохира ба ана ҳамин мақомҳо мерасад. хуб, боз дар кадом мусобиқаҳо шумо қувваи худро санҷидед, баромад кардед, рақобат кардед? ман соли 2020 дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ баромад кардам ва ҷои аввалро ишғол намудам. дар ин мусобиқа чанд рақиб доштед? рақибони шумо аз куҷо буданд? ман се рақиб доштам. якташ аз Кулоб буд, дуюмаш аз Исфара, сеюмаш аз Хуҷанд. воқеан дар мусобиқа зинаҳои ифтихориро касб кардан орзуи ҳар як варзишгар аст, вале он мусобиқа барои бародарон як марҳилаи омодагӣ ба сабқати минбаъда беш набуд. муҳаммад Саид ва муҳаммад Сиддиқ ҳам дар толор бо иҷрои дурусти тарзу усулҳо ва кунҷкобиҳо устодашонро водор месохтанд, то тамринҳои мустақилонаро низ роҳандозӣ намояд ва бо ин матлаб мехостанд то ҳамаҷониба аз тарзу усулҳои хоси гӯштин баҳравард бигарданд. дар ҳақиқат дар самти дуруст ба роҳ мондани машқову тамринҳо асоси оббор кардани марҳилаи муваффақияту комёбиҳои ҳар як варзишгар аст. аз ин гуфтаҳо бармеояд ки ҷамомади таълимиву тамринӣ ба дараҷаи тахассусии варзишгар мусоидат мекунад. ин хусусиятҳоро варзишгар дар ҳоле соҳиб мегардад агар дар интихобаш иродаи қавӣ дошта бошаду масъулияти баланди касбиро эҳсос кунад. ин хел мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дар ҷумҳурии мо ҳам бисёртар мегузарад ва варзишгарони мо ҳам таҷрибаи хуб ба даст меоранд. хуб, ҳар як варзишгар ба худ як усули маъмул дорад, як усули дӯстдошта дорад ки бо ана ҳамон усул рақибони худро дар мусобиқаҳо шикаст медиҳад. мехостем бифаҳмем ки усули дӯстдоштаи шумо кадом усул аст? усули дӯстдоштаи ман буғӣ кардан аз гардан аст, ки ман ба ҳамин усулҳо рақибонамро шикаст медиҳам. муҳаммад Саид, хуб, аллакай шумо дар чандин мусобиқаҳо баромад кардед, фикр мекунам ба худ як таҷрибае гирифтед. хуб, соли 2021 дар кадом мусобиқа боз қувваи худро санҷидед? ман соли 2021 дар мусобиқаи шаҳрӣ иштирок кардам ва ман дар он мусобиқа ду рақиб доштам. якташро мағлуб кардам, ба дуюмгиш мағлуб шудам ва ҷои сеюмро ишғол кардам. ҳар вақте ки дар мусобиқаҳо шумо ҷойҳои якум, дуюм, сеюмро мегиред, дӯстону рафиқон чӣ гуна шуморо мепазиранд? падар, модар дар хона шуморо чӣ гуна қабул мекунанд? баъд аз ҳар як мусобиқа дӯстони моро хеле хуб қабул мекунанд. падару модарамон нисбати мо меҳрубон ҳастанд. моро хеле хуб қабул мекунанд. ҳамеша моро дастгирӣ мекунанд. ҳамин тариқ соли 2022 бародарон дар мусобиқаи байналмилалии ҷумҳурии Қазоқистон иштирок карданд. аслан дар мусобиқаи байналмилалӣ ба ҷуз мизбон варзишгарон аз ҷумҳуриҳои Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Русия даъват шуда дар сину соли гуногун қувваозмоӣ мекунанд. ба узви дастаи Тоҷикистон варзишгарон аз шаҳри Душанбе шомил шуданд. ин мусобиқот дар фаъолияти варзишгарӣ онҳо аввалин бор рух дод. албатта ба мусобиқот тайёрӣ хуб диданд, вале бародарон хеле хуб дарк намуда буданд ки сатҳи мусобиқаи шаҳриву ҷумҳуравӣ аз сабқати байналмилалӣ то чӣ ҳад тафовут дорад. бо назардошти ин мусобиқаи бурунмарзӣ ба варзишгар омӯхтани хусусиятҳои хоси гӯштинро аз рақибон кафолат медиҳад. дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ки дар шаҳри Кастанаи ҷумҳурии Қазоқистон баргузор гардид, бо се рақиби худ даст боло гардиданд ва дар вохӯраи нимниҳоӣ ду бародар бо ҳам
ду бародар бо ҳам қувозмоӣ намуд ва дар ин қувозмоӣ бародари калонӣ ва хурдӣ қувозмоиро туҳфа намуд. то ҷое ки мо маълумот дорем соли 2022 яъне соли равон дар мусобиқаи байналмилалӣ дар ҷумҳурии Қазоқистон шумо баромад кардед. дар сафари аввалини худ фикр мекунам ки муваффақ нашудед. ин дуруст аст? бале, ман бори аввал аз Тоҷикистон берун баромад кардам ва дар он ҷо ман бой додам. бори аввал берун аз Тоҷикистон дар мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ доша дар ҷумҳурии Қазоқистон баромад кардед. чӣ гуна худро ҳис кардед? оё тарсу ҳарос шуморо фаро гирифта буд? бале, ман тарсу ҳарос доштам. ба худам мегуфтам ки ман ҷои аввалро мегирам ё не. ман мутаассифона дар он ҷо ҷо нагирифтам, барои он ки рақибони ман бақувват буданд. аз кадом ҷиҳат онҳо пурқувват буданд? ҳам аз ҷиҳати техникӣ, ҳам аз ҷиҳати физикӣ. хуб, вақте ки дар ин мусобиқа ҷо нагирифтед, роҳафтода шудед ва чӣ мақсадҳо дар назди худ гузоштед? бале, ман каме роҳафтода шудам. дар пешам мақсад гузоштам ки дофи дига мебиям, ҷои аввалро мегирам. яъне дар ин мусобиқа ҳамроҳи Муҳаммад Сидиқ сафарбар шуда будед. акнун мехостем ки аз Муҳаммад Сидиқ бифаҳмем ки дар ин мусобиқаи навбатие ки бори дуюм сафарбар шудед, чӣ гуна рақобат кардед, чӣ гуна натиҷа нишон додед? бале, ман дар ин мусобиқа дар 32 кило баромад кардам. ман 4 рақиб доштам аз Қазоқистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон. ман ҳар 4 рақибонро шикаст додам ва дар рақиби панҷумам худам мағлуб шудам. ин рақибам аз Қазоқистон буд. мо аз ин роҳафтода нестем. варзиш бур дорад, боғ бор дорад. ба ҳамаи амин бояд сабр кунем. дар ҳақиқат варзиш бур дорад, боғ дорад. ҳар як беҳтарин варзишгар ҳамон варзишгаре аст ки ба пастиву баландӣ, ба бурду бохти варзиш сабр мекунад ва ҳоло шумо наврас ҳастед, ояндаи шумо дар пеш аст ва мехостам бифаҳмам ки кадом варзишгар ба шумо бисёртар писанд аст, рақобатҳои кадом варзишгар ва мехоҳед ки мисли кадом варзишгарони машҳури ҳамин гӯштини тарзи озод шавед? ба ман Абдурашид Садуллоев маъқул аст. мехоҳам ки мисли ӯ куштингирӣ хуб шавам. муҳаммад Саид ва муҳаммад Сидиқ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 шаҳри Душанбе таҳсил менамоянд. сатҳу сифати таълим дар ин таълимгоҳ хуб ба роҳ монда шудааст. илова бар ин, иштироки хонандагони муассиса дар озмуну олимпиадаҳо низ шоистаи таҳсин аст. бародарон дар баробари машқу тамрин ба донишандӯзӣ низ шавқ доранд. мутолиаи китоб ва азбар намудани шеърро дар васфи ватан, модар дӯст медоранд. онҳо хуб дарк менамоянд ки масъулияти дучандро бар зимма гирифтаанд ва албатта вазифаи аввалин дараҷаи онҳо ба таври шоиста муаррифӣ намудани эътибори давлат дар арсаи байналмилалӣ ба ҳисоб меравад. донишашон хуб аст ва ба ҳама фанҳо бисёр диққати ҷиддӣ медиҳанд, бисёр дарсҳоро аз худ мекунанд ва агар ҳамин рӯз як чизе ба худ нагиранд, инҳо ҳеҷ бовар надорам ки ба хона баргарданд. бисёр ба дарсҳо диққат медиҳанд, бисёр гӯш мекунанд, бисёр дарсҳоро аз худ мекунанд. ҳама фанҳоро бисёртар аз худ мекунанд ва бисёртар ба фанҳои алгебра, геометрия, химия, ин фанҳоро боз зиёдтар аз худ мекунанд. ин фанҳоро дӯст медоранд. майдончаи варзишӣ ва толори варзишии мо аз тамоми таҳҷизотҳои варзишӣ яъне ки муҳайё шуданд, онҳо дар дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ дар он ҷо рафта ба обу тоби бадан машғул мешаванд. инчунин дар муассисаи мо китобхона ҳамеша яъне ки дарҳояш барои хонандагон боз аст ва инчунин китобҳои электрониро мо дар компютерҳои худ яъне ки ҷо кардем. онҳо метавонанд аз китобҳои электронӣ ва ё китобҳои бадеӣ васеъ истифода баранд ва онҳо ҳамчун хонандаи муассисаи мо дар ҳамаи фанҳо яъне ки фаъол ҳастанд.
من صنف هفتم میخوام در مکتب خوانش من خیلی خوب است. آیا در وقت‌های خالی کتاب‌های بدیهی مطالعه می‌کنید؟ من در وقتی خالیم شعر ازیاد میکنم و کتاب میخوام. در آینده میخوام که مثل استادم محمد شکروف مربی شوم. تشکر زیاد. اکنون می‌خواستیم که در بابت خوانش محمد سعید بفهمیم در مکتب چگونه است. من هم در مکتب خوانش خوب و عالی دارم. از همه فن دوست داشته من الگبر و تربیت جسمانی می باشد. در آینده چی کسب رو انتخاب کردنی هستید و کی شدن می‌خواهید؟ من هم میخوام مثل استادم شکروف محمد مربی شوم و شاگردان زیاد تربیت کنم تا اینکه آنها پرچم برداری دولت شوند. чуноне ки қаблан иттилоъ додем дар ҳоли ҳозир бародарон машқи гӯштинро дар кӯхи зӯрхонаӣ мегузаронанд ва шароит барои ташкили машқҳои дастаҷамъӣ ба талабот созгор аст. ёдрас мешавем ки аввалин медали нуқраи бозиҳои олимпӣ дар байни наврасонро варзишгарони мо аз рӯи гӯштини тарзи озод ба даст оварданд. мақсади ягонаи бародарон ҳам дар оянда ба ҳаққи ширкат дар мусобиқаҳои осиёиву ҷаҳонӣ ва олимпӣ пайдо кардан аст.